ба духтурои дандон дигар кор намемонад, яъне дандонҳои шумо дигар сиёҳ шуда намепурсад, агар шумо ба ин тавсияҳо доимо амал кунед. Тавсияи якум: фиссураҳои дандонатонро барвақттар тоза карда герметизатсия кунед. Тавсияи дуюм: дандонатонро дар як шабонарӯз албатта 2 маротиба ба дастхӯрок хӯрдан шӯед. Тавсияи сеюм: вақти шустани дандонҳо барои нахарошидани эмали дандонҳо ва барои ҷароҳат накардани милк, агар шумо фақат щоткаҳои мулоимро истифода кунед. Тавсияи чорум ва тавсияи аз ҳама асосииш: баъди ҳар 6 моҳ ба духтури стоматолог муроҷиат карда, чирк ва санги дандонатонро тоза кунед. агар ба ҳамин 4 тавсия шумо ҳамавақт амал кунед, дандонҳои шумо ҳеҷ вақт кариес намешавад, яъне сиёҳ шуда намепурсад.